ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомеро ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳоша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частный кор кардиса бошад, ҳамира туғрӣ мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл яксолааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далерро муроҷиат кунед, дар ватсапшон нависед. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Буни Ҳисорак, яъне ки парки пойтахтш меган, тарафҳои хулоса колусовои товусш меган. дӯстони азиз, донишгоҳи ҷазиратам қарибай, ана нархша 370 000 сомон мегӯяд. 4 дархона, 3 сотиқ замин ва 4 тарафи хона маҳкам. 2 дархона временка дорад ва 2 хонаи дигаш мисол ремонт кардагӣ нестай. мисол вақте ки хадр шабача, иншоалло ки ба таби дилтам мега ремонти хубаш мекунӣ. якум дархона, инаи дуюм дархона, инаиш дӯстони азиз мисол кухнишай. об ва светам пастаяни ҳастай, оби гарм, оби хунукам ҳастай. савдо ҳам мешавад аз 370 000 сомонӣ. иншоалло ки муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, инаҷаш бо алоқхонаҳай, бо диққат тамошо кунед. иншоалло ки хона мисол хонаи хубай. нархиш 370 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар наздикии хона мактаб, магазин ва бозорча, масҷидам ҳастай. бо диққат тамошо кунед. инаи ҳуҷҷатхонаш ҳам ҳастай. мисол ана бания, кухни ҳамаш хулоса ҳастай. дӯстони азиз, дарвоза ҳам дорад. 3 сотиқ замин, нархиш 370 000 сомонӣ бо савдои хуб мешавад. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. номерҳои 5151 дӯстон номерҳои ватсапшон дорад. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки маҳаллаи Якачинор. 2 дархонаи 73 квадрат мебошад. дар 5-ум этаж мисол дӯстони азиз ами квартира қарор дорад. дар наздикиаш мактаб, магазин, масҷид, беморхонаам ҳастай. дӯстони азиз, мисол квартира ҳоли дар ҳолати миёна, мисол ремонташ ҳоли миёна кардагиай. кадме ки агар бихараш ба таби дилша ана мисол ки мегира бо ремонти хуби замонавиш мекуна. 2 дархона 73 квадрат мебошад. нархша 440 000 сомон мега бо савдои хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз, ина хай дидесен этаж чӣ хеда бордо. номери ватсапшон мондагия. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари квартираро аз худсоҳибашон метавонед пурсон шавед. хоб дӯстони азиз, сеюмин эълони мо ба як акара хона дар корай аз тарафҳои шаҳри Душанбе, яъне ки бозори Корвон, тарафҳои Чағатай, Хуҷанбиё. 1 сутиқ замина мисол бошад, заминаш майда ҳам бошад. 3 дархона, яъне ки оби свет ҳам дошта бошад. дӯстони азиз, аз ҳамин 3 дархона мисол ана як дарш ремонт карда бошад барои зиндагӣ кардан. далша мега худам ремонташ мекунам.
хона дӯстони азиз мисол аз 120,000 сомонӣ то 150,000 сомона бошад. мисол мехарҷад кадоме ки ҳамихали хона дошта бошад, 1 сотиқ замин бошад, 3 дар хона, 1 дар хишмор ремонт карда бошад мешавад. номери ватсапшон мондагия марҳамат дӯстони азиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатиямон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. 3 сотиқи заминаи дӯстони азиз, 3 дар хона, хулоса ремонти хуб кардагӣ, об ва свет ҳам дорад. 56 квадрат мебошад. масоҳати хона иваз мешавад ба ягон мошин ё ин ки квартира дӯстони азиз иваз карда мешавад. нархша 250,000 сомон мега. 3 дар хона, 3 сотиқи замин. марҳамат касоне ки аз шаҳри Душанбе, аз тарафҳои ноҳияи Сино мисол хона гуфтагӣ бидин, нархи 250,000 сомон боз савдо мешавад. телефони бароятон 918 33 27 08. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа, ноҳияи Кушониён, маҳаллаи Партадил. 5 дар хонаи дӯстони азиз, 4 сотиқа заминай, нархша 138,000 сомон мега. дӯстони азиз, хай дидесен хона ба кадом шароитҳо ҳастай. ана 5 дар хона дӯстони азиз бо семинблок бардоштага криша часпонда. агар касоне ки мисол ҳамин хонаро бихара рафта ана дара тирезаш худаш мечаспона бо мисол ремонти хуб. марҳамат кунед дӯстони азиз, номерҳои ватсап шумондагия 918 33 83 37. номери ватсап шуна занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, шашмин хонаи фурӯшии мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати намуна ана сомонаи 3 мега сомони 3 дар хона ремонти хуб кардагӣ 10 сотиқи замин ва сотиқша мисол калони дӯстони заминаш нарша 145,000 сомон мега. боз камтари дигар савдо дорад. савдо дар пеши хона. марҳамат ки номерои ватсапшон 559 00 67 63. агар ҳамин хона шаҳрбашон махфуз кушид лайка биза ва подписат ага занг биза дар номерҳои ватсапшон бугӯ номерота аз канали арзон тиҷа гирифтам. иншоалло боз камтари дигарам савдо мекунад. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин дошта бошед барои реклама кардан, ё ин ки мошин, хона, трактор, ягон аппарат, ягон компания, ягон техника, марҳамат ки номерҳои мо 911 32 43 44 дар ватсап сурат ва маълумоти пурраашро равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. раҳмат барои дастгирӣ, лайкаро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Бобои Валӣ. ҷойгирӣ шуда аз роҳи Калон 1 километр дуртар мебошад. хона бо тамоми қонун қоидаи шахсӣ сохтмонӣ сохта шудааст. танҳо шкатур карда дару тиреза мечаспонед, зиндагӣ мекунед. хона аз 7 сотиқ иборат аст. марҳамат хоҳишмандо метавонед бинед. аз наздик рафта оби ошомидани ҳам дорад. хона дӯстони азиз, дар хона мебошад 7 сотиқи замин, нашоди документош ҳамаш 100%. нархша 90,000 сомон мега. хона бо семинблок бардоштагӣ ва дар дарунаш боз бо хишти пухта мисол як раба дигар чиндагиша. марҳамат кунед, хона дар хона 7 сотиқи замин дар тарафҳои ноҳияи Файзобод, деҳаи Бобои Валӣ. номери ватсапшон 937 27 77 32. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дастгири шумо пешаймост, лайкаро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Муродбахшаш меган.
5 дар хонаи 8 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам ва дарвоза ҳам часпондагӣ. 4 тарафи хона бо сими блок вардоштагӣ маҳкам кардагӣ. 8 сотиқ замин ва заминшам калон дӯстони азиз. Кадме ки аз ноҳияи Фархор мисол хонахар боша дӯстон, марҳамат кунед, нархаш 250 000 сомонӣ. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, арзон мекунад. хона дӯстони азиз ремонти хуб кардагӣ. 5 дар хонаҳай ана мисол ремонти хубай. номери мегафон мондагӣ 902 05 91 90. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дастгири шумо пешаймуз. худованд меҳрубон нигоҳбонтон бошад. достони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. аз ҳаматон хоҳиш мекунем апаҷоно, акаҷоно ва хоҳарҷоно лайкҳоро бизанед ва подписат кунед. мехоҳед ки мисол хонаҳои фурӯшида тамошо кунед дар мин канал. ҳама рӯза иншоалло ки хонаҳои фурӯшида пешкаштон мегардем. хонаи арзон арзона. хонаи фурӯши ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Лолагӣ, дар хона 6 сотиқ замине, ремонти замонавӣ. дӯстони азиз, нарша 215 000 сомон мега. ба курси имзо бигирем 1 768 000 рубли русӣ мешавад. телефоно барои тамос номерҳои ватсапаш монагӣ. дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкам. марҳамат кунед, хулоса занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, иншоалло ки ҳаматон соҳиби хона мешавед. барои хотире ки курси рублам 121 сомону 50 дирҳам шудагай. рӯз то рӯз дуо кунед ки ҳамаи курси рубл боло шавад. иншоалло ки бовар дорам ҳаматон соҳиби хонаи арзон мешавед. ва ҳатман дар канали мо подписат кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. хонаи навбатиамон дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ, дар хонаи хушрӯдохтагӣ 5 сотиқ заминай. нархша 190 000 сомон мега. калидори дароз ҳам дорад. бания, кухни дар даруни хона. мебелош хати фурӯхта мешавад. мисол чизе ки дар ҳамин даруни хона дидесен, ҳама чизи чораш хати фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. ба курси имза 1 560 000 рубли русӣ мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, номерҳои ватсап шумонагай занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ана ҷамоати Шарорат, деҳаи Уртабузеш меган. 3 дар хонаҳай, 3 сотиқи замин, ремонти миёнавия, лекин ҳамихе мисол даромада зиндагӣ карда ҳам метавонӣ. нархи хона 130 000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. ба курси имза 1 69 000 рубли русӣ мешавад. 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. марҳамат кунед, бо диққат тамошо кунед хонаро. агар ки маъқул кишед, марҳамат рафта хат бошед. номери ватсапшо монагӣ. дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дастгири шумо пешаймоз. ҳатман лайкҳоро бизанед ва чандум лайк монди мисол дар комментария бинависед. иншоалло ки ба мора мисол мотиватсияи хуб медиҳад. ва аз куҷое ки дар кортон бошад дӯстони азиз, мисол хона ё ин ки замин дар кортон бошад, ҳатман дар комментария бинавис ва подписатсия кун. навори ояндаро интизор шав. иншоалло ки ҳаракат мекунем дар видеои оянда ҳамихали хонаи гуфтагида ба навор мегирем. хонаи навбатиамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи аз тарафи подписчикон, мисол як одам гуфтагӣ буд дар ноҳияи Фарход ба навор бигӣ. ноҳияи Фарход, деҳаи Кӯйбеш, 4 дар хона, 6 сотиқи замин. нархша дӯстони азиз 195 000 сомон мега. ремонти хуб даромада зиндагӣ карда метавонӣ. аз 195 000 сомон иншоалло ки арзон мешавад. телефоно барои тамос номери ватсапаш монагӣ. ва касоне ки мисол ба курси рубл гуфтани бошад, курси рубл хати 1 603 000 рубли русӣ мешавад. марҳамат кунед, успех кунед. хонаҳои арзона фақат аз канали Арзон Теҷике иншоалло ки дарёфт мекунед. номери ватсапшо монагӣ. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон метавонед пурсон шавед. ана дӯстони азиз, як хонаи ремонти замонавӣ кардагиай хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, мисол деҳаша гуфтагӣ нест. агар ки маъқул кишид,
мисол мерай харидориш мекунӣ. чор тарафи хона маҳкама дӯстони азиз, хулоса дарвоза дорад бо симентӣ блок. чор тарафи хона маҳкама, дарвозаи нав часпонаги ремонтҳои замонавӣ, 3 дар хона, 3 сотиқи замин, 4 тараф маҳкам. нархи хонара 240,000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. номерои ватсапшон монаган, номерои дастишон ба курси имрӯза 2 миллион рубли русӣ мешавад. дӯстони азиз, марҳамат кинед, ҳаракат кинед ва подписатсия кинед. дастгири шумо пешаи мост. иншоалло ки ман бовар дорам аз ҳамин канали ма ягон рӯз ягон хонаи арзонака хидмат мегирӣ. ҳатман подписатсия кард. иншоалло ки пешаймон намешавӣ апаҷон ё ин ки акаҷон. дастгири шумо пешаи мост. худо нигаҳбонатон бошад.